системаи чоп кардани шиносномаҳои дохилиро шумо хуб медонед ки вазорати корҳои хориҷӣ фақат қисмати чоп кардани онро ба вода дорад ва мо ҳаракат кардастем ки аз ҷониби мо ягон мушкилот нашавад. тамоми маълумот барои гирифтани шиносномаҳои дохилӣ аз ҷониби вазорати корҳои дохилӣ ҷамъ карда мешавад. вазифаи вазорати корҳои хориҷӣ фақат дар сари вақт чоп карда баргардонидан ба шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ мебошад. барои ҳамин аз он қисмате ки мо ба ӯҳда дорем, онаш ки сарраёсати консулӣ гуфтам, аз ҷониби мо максимум 5 рӯза як ҳафта дар бар мегирад. дигар шояд расонидани ин чизо дар районҳои дурдаст бахусус ба шаҳрвандон расонидани ҳамин шиносномаҳо вақтеро мегирад. албатта ҳатто дар ин соҳа то ба районҳо бурда расондан ин масъулияти мо аст, вазорати корҳои хориҷӣ аст. мо бурда ба он шӯъбаҳои корҳои дохилӣ ноҳияҳо ва вилоятҳо мерасонем. бо як вақти муайянро албатта барои кормандони вазорати корҳои дохилӣ мегирад ки онро ба ҳар як шаҳрванд расонад. барои ҳамин шояд аз 1 то 10 рӯза гирад, максимум 7 рӯзаша мо мегирем, дигараш дар ихтиёри кормандони раёсатҳои корҳои дохилии ноҳияҳо аст.